ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои бо нархҳои арзон ҳастанд ки баҳри шумо видео кардем. ҳастаи хондаҳои старексҳо бадрон хояне ки тойотаҳои кемриҳо, опелҳои караван, дайво, некси ва дигар намуд мошинои советски ҳам ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. ва ҳастай яъне ки ласети ҳам бадрон ҳастай. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шуда ки мо инамихе фурӯшта эълонда мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 121 сомонӣ. баъдро навора сар мекунем. марамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳаст баъдро Toyota Camry аст ки светои сафед американка соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд 2.4 литре, коробкаш механика, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин сайзтарин. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, кондитсионер, электропакет, 4 диска, 4.5 тонировка, номеру транзит ҳамаш кор мекунад. баъдрон мошина мегӯяд айкон курс бурида мегӯяд соҳибшон бо сумдакура мегӯяд фурӯшда монде. мошин мегӯяд 100% американка, ягон расход надорад. мошина бо айкон курс буридян бо мефурӯшанд. хоб нархи мошина мегӯяд 100 000 сомонӣ гуфтаем, бо арзонтар мешавад. ин мошин мегӯяд дар ноҳияи қабудёнда қарор дорад. ина рақамҳои расияшон аст кор мекунад ва дар рақамҳошон имо, ватсап ҳама чиз дар ҳамин номери расия пайваст доранд ва ин рақамҳошон кор мекунад. 100 000 сомонӣ гуфтаем, баъдро бо арзонтар метия мегӯяд дар рақамҳошон ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайёи мошин ҳуҷҷат кардага, яъне мисол шароитош тонировка, баллон нав, расход надорад, мегӯяд фақат мегири газ метии. марҳамат дӯстони азиз, бо дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. агар шумо дар манхали мошиное ки барои фурӯхтан бошад ё ки хона, замин, квартира, марҳамат шумо сурат маълумот шуда кунед, фурӯш рекламада мегузорем. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Chevrolet Lacetti аст баъдро ки намхали светои радной соли барои 6 2008 солае ки судишуриш мегӯяд бензини холияи газ надорад. мотор мегӯяд простой 1.6 литре, коробка механика, сайзтари мошин мегӯяд находай. баъзе ҷош мегӯяд меличовка кор дорад, мегӯяд хай хоҳен мекунед, нахоҳен мегиред газ метавед фақат. мошин баъдро баллонош мегӯяд 60%, хоб кондитсионер, электропакет, диска ҳамаш 100%. хай кам мегӯяд меличовка кор дорад, мегӯяд соҳибшон хоҳед мекунед, нахоҳед намекунед. мисол хай нархашда арзанда. хадавошам мегӯяд соза, мегӯяд соҳиб дастрошам мегӯяд мефурӯшем бо нархи 24 000 сомонӣ. бо арзонтарам мешавад мегӯяд ва алишам мешавад мегӯяд ба ягон астраҷӣ бошад мегӯяд болош мегӯяд сум метавонед ки астраҷои сайзтаниҳои хуб, яъне ки сайзтаниҳои соз бошад. ҳамин хел вариант бошад мегӯяд пешниҳод кунад болои астраҷӣ, мисол болои ҳамин мошиншон метиҳанд ва сум ҳамин астраҷитона мегиранд. ҳамин хел вариант. ин мошин баъдон дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дар тарафи калхозобод болотар мешавад. дута рақам аст, рақамҳои тоҷикистон кор мекунад ва рақамҳои расияшон ватсап пайваст доранд. марҳамат вариантҳои ба алишӣ ба астраҷӣ ва кадоби сум кати мегирад 24 000 сомонӣ бо арзонтар мешавад 2008 сол баъдро. марҳамат дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Fielder аст ки соли барои 6 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд 2.7 литре, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин баъдро радной краска серебристи, 4 диска, 4.9 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет, номеру транзит ҳамаш 4 диска ҳамаш 100% баъдро. ин суратҳои конаш аст ки суратҳои мисол хираша баъдро качестваш безеба, ине ки мошин мегӯяд ҳолати беҳтарида мегӯяд сайзтаниш зурай. ин мошина баъдро айкон курс буридагӣ ҳастанд ки мисол хай бо сум дар кура мошина мефурӯшанд. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мегӯяд баллон мегӯяд нав аст, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарина омада бинанд мегӯяд арзон карда метиҳем. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ баъдрон бо арзонтар карда метиҳем мегӯяд сирошна бо сум дар куршда. ин мошинам дар ноҳияи қабудёнда қарор дорад. ина рақамҳои расияшон аст кор мекунад ва дар рақамҳошонам имо, ватсап ҳамин чизе ки ҳаст ҳамин
соцсетиҳо дар ҳамин номер пайваст дорем мегӯяд соҳибшон прамо дар рақамошонам занг занед кор мекунем ба дрон арзонтар кадам метавонем мегӯяд соҳибшон мошина мегӯяд ай конкурс буридагастем ягон камбудиша нагуфтиянд омада бинед мегӯяд муомила када метавонем марамат занг занем. дӯстони азиз, агар шумо дар хали реклама бошад ё ки хонаҳай заминай мошинай фарқ надорад марамат сурат мисол ё ки видеоша рой кунем мо рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Mercedes-Benz C-класс ба дрон ки сечка объёмни элеганс светои сиёҳ соли бароишаш 1999 ҳастае ки бензин газ зардаш кор мекунад моторош 1.8 литрай коробкаш автоматай сайстани мошин мегӯяд беҳтарин 4 балони 80%, 4 диска, электропакет, 4 электропакет барадод, кондиционер, мошин мега 100%. Нашод ҳуҷҷат, тонировка, хадавои ҳамин чизаш ягон маълумотоша нанестиянд. Фақат ҳамин маълумотои мошин ҳастанд ки нашод тонировка чизо ягон чиз гуфтагӣ нестанд. Мошин мега ҳолати беҳтарин омада аз пеш бинен мегӯяд савдо мекунем. нархи мошина 58 та гуфтесам бо арзон ам мешавад. Ин мошин мега дар территорияи шаҳри Душанбеда қарор дорад. бо арзона мешавад 58,000 сомонӣ ба дрон муомила ва савдо ҳам дорад. ин рақамош рақамои TCL кор мекунад. маромад дӯстони азиз маълумоти бештар ва аниқша гирем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падисаш кунем. чӣ мошине ки шумо мехаред дар комментари нависед. мо мошинаи гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшандаҳо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон мошинаи мусофиркаш аст ки мошинаи ба дрон мусофиркаш Hyundai Starex соли бароишаш 2000 аст ки тоқа гази холӣ карда ба дрон моторош 3 литрай коробкаш механика сайстани мошин мегӯяд нахад ва соҳибшон ҳамихел гуфтиянд 4 та мегӯяд балонои 60%, электропакет, 4 диска, кондиционер, мошин мега 100% гази холӣ карда 2000 сол Hyundai Starex ба дрон мошинаи мусофир каш нахадва мегӯяд неки мегирӣ фақат ҳамин мекунӣ ҳамин нашуд маълумотои ҳуҷҷатча ягон чи гуфтагӣ нестанд. нархи мошин мега 31,000 сомонӣ аст. бо арзона мекунем бо дар назди капоти мошин ин мошин мега дар территорияи Душанбеда пойтахта қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда будед ки мисол ҳамин Hondaҳои Starex газ катӣ будем баъри шумо дрон гази холӣ катӣ маромад дигар маълумоти пурраша худатон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван барадор светои шоколадни соли бароишаш 1997 аст ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензини холӣ моторош простой 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега беҳтарин мошин ба дрон мега ай вагон гирифта будем мега мошина то ҳозира мега дасти як одамда гаштагия мошина мега ай вагон гирифтем дасти як одам гаштагия мега соҳибшон нахада мегӯяд фақат мегирӣ ҳай мекунед тоқа суми холӣ мегӯяд умуман мегӯяд алиш намешавад дастрош мега сум дар курай ин мошин ба дрон қарор дорад дар ноҳияи 5 дар қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 23,000 сомонӣ камтари дигар мегӯяд савдо мешавад бисёри бад не одамоне ки мехаранд омада мегӯяд дар ҳамин ноҳияи 5 мегӯяд мошина аз пеш бинанд мошин мегӯяд нахада дар нархш арзанда аст 97 сол бензини холӣ мошин мегӯяд як даст гаштагӣ аст ай вагон гирифтагишон. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоҳои моро через программаи VPN кардед тамошо кунем барои мода хеле хуб мешавад. масалан iPlay Market ҳамин программаи VPN скачат кунем ва намори тамошо кунем. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ҳаст Mercedes-Benz C-класс ба дрон ки сечка бояд дигар соли бароишаш 1995 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад моторош 1.8 литрай коробкаш механика сайстани мошин мега нахадо ҳолати хубда қарор дорад мошин мега аз задагӣ неста мега соҳиб фақат ҳамин камбудиш ҳамине ки ҳамин бамперошда камтар кор дорад мошин мега не ки хеле задагӣ неста мега соҳибшон хай камтар мега расход дорад ҳамин бампероша мисол краска ҳамин кора мекунем электропакет салоншам тоза радной краска ҳам хеле савз мошин мега нахадвай бо нархи арзон мега мефурӯшем нархи мошина мега гуфтесем бо нархи 26500 сомонӣ бо арзона мешавад 26500 сомонӣ ба дрон муомилаш дар назди капоти мошин қариб яъне ки 27000 сомон мешавад ин мошина дар территорияи шаҳри Ваҳдат қарор дорад
одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтарам мешавад. Мега сумми холӣ дар кора мега соҳибшон. Рақамои телефони шумо мегафон астанд. Маълумот дигар маълумоти пурраша аз соҳибашо гирен. Агар шумо дар охир рекламаҳо бошад мошино, хонаҳо, заминҳо, маълумот роё кунед, фурӯшта мегузорем. Дар ин бозор навор бардор ҳамин қадр мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда худо нигаҳбон.